ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали ютуби Саудо ТВ, мардуми дураи ватан, мошинхарои муҳтарам. Ана имрӯз 17 май соли 2025 сол навори мошинои фурӯши арзон. Ва дӯстон, барои реклама рақамҳоро мегзорем. Заминаи мошинаи хонаҳай чизе боша рӯи кунед, реклама карда фурӯшта мегзорем. ирӯза наворда ҳастай, астраҷи ҳастай, астрааш ҳастай, даево тико ҳастай, даево матиз ҳастай, даево некси ҳастай, мерседес кузов 190 ҳастай. хоб баъдан якчанд маркаи мошино хулас баҳри шумо. даево тико ҳастай. беҳтарин навораи бовар кунен, тамошо кунен. ягон мошини арзон, БМВ арзонакам ҳастай. ягон мошини арзон аз навор мехарен. ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ навор дар лайкора бимонен, дар канал подписатсия кунен. ана мошин зураи навора сар мекунем. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши боррамон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим грузопирёз кишад тавсиятон метем ки тӯли якчанд солае ки оид ҳамин система кору фаъолият мекунанд. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷузистон бортона мегиранд, пашти ҳар ҳафта боршон ба ҷузистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, ҳисор, регар, шаҳри нав, ваҳдат, ювон, восе, кулӯ, фархор, ҳамадонӣ, ҷиликул, қумсангир, вахш ва дигар гӯшаву канори туристон мерасонанд. марамат бортона аз думи канали ютуби Саудо ТВ занг зада рӯй кунед. иншоалло ба зудӣ бортон дӯстони азиз мерасад. мегзарем ба аввалин мерседеси фурӯшӣ. дӯстони азиз, мерседес бенз кузов 190 ҳастай ки қабулш кардем, рӯй карданд. айни ҳол дар ноҳияи рӯдакӣ қарор дорад. соли барориш 1993 ҳай дӯстон. кузови 190 93 сол. объём мотор 1.8 газ плюс бензин. коробкаш механика 30,000 сомонӣ. дар 30,000 сум срош намефурӯшаш. маълумоти бештар дар ватсапшон аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг занен. мега ки 7 моҳа ҳуҷҷат дора плюс утилизатсия дора. коробкаш 5 корса, 2 баллони задниш мега навай. 30,000 маърамат занг зада пирсоншен. дӯстони азиз, мегзарем ба дуюмин мошини фурӯшимон. Opel Vectra A ҳаста ягон касе ки ба хотири Vectra тамошо кунад. ноҳияи вахш, соли барориш 93 сол, 19,000 маърамат. дӯстон успед кунед бигирен. газу бензин, моториш 1.6, коробкаш механика. ҳолати хуби техникӣ нахаду. ҳуҷҷатҳо бошад то 11 моҳагӣ 2025 сола ҳастай ва утилизатсияам дора. дӯстони азиз, лайкора монен, дар канал подписатсия кунен. навори пагоҳина худо хоҳад навори хонаҳо мешавад, хонаҳои арзон мешавад, тамошо кунен. навори пешнара бинен, наворои баъдинара тамошо кунен. лайкора гузорен, дар канали Саудо ТВ подписатсия кунен. каналам канали мақсад майда нест, хеле ҳастай. хулас тамошобиноам ҳастай, харидороам ҳастай. беҳтарин канал тамошо кунен. мегзарем ба сеюмин некси фурӯшӣ. аз якчанд маркаи мошино навор кардем, чунки бисёр хоҳиш карданд ки ҳамаи мошиноро навор кунем. даево некси, солиш 96, моториш 1.6, гази бензин 13,000 сомонӣ. мор дара бинед дӯстон. суруға ноҳияи Хурӯсон. телефоношон дастӣ или ватсап мегзорем. некси даевои 96 13,000 кадан, пашти бесумш кадан ки каси мегира ина маърамат оша шава. газу бензинай. вақте ки мошин равон мекунен, дӯстони азиз, ҳаракат карда видеонавор карда рӯй кунен. қисмати моторша баъдан ҳуҷҷат дора ё ки надора, адресоша пурра равон карда монен. баъдан рекламаи фазони хушрӯ мешавад худо хоҳад. мегзарем ба чормин жаткаи фурӯшӣ. жатка қабул кардем, бовар мекунен. жаткаи фурӯшӣ кадомида дар кораи рақамҳои соҳибша рӯй кунем. баъд
солаш 2023 барои мотоблокаи жатка дар ҳолати хуби техникӣ ноҳияи шаҳри Туз. нарша 6500 сомонӣ мега дӯстон. боз муомила дора. кадоми эҳтиёҷ ба жатка дора? рақамҳои WhatsApp 931 288 31 ай. мемонем ша мисол ягон дӯсту бародаратон да ҳами жатка можед лозим астай, можед ваё мехаран, бигирен ша роҳишон кунен. савдо шава хуб нашава, аз мо як реклама кардан дӯстон азиз. мегзарем ба панҷумин мошини фурӯшӣ. Hyundai Solaris ҳастай ки дӯстон азиз соли бароиш 2013 сол. моторш 1.4 коробкаш механика. сӯзишвориш бензин, шаҳри Москва. хоб метро авиа марони мега. ами хеле адрес хулас. нарша 500,000 рубл мега. WhatsApp шонда занг занен. иваз мешава ба мошини дар Тоҷикистон буда. анаи Hyundai дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дӯстон азиз. мотор, коробка, ходовой, хоб 4 баллон ва диска нав. мошини задагӣ, пусидагӣ надорад. дута электропакет дора, кондитсионер, печкаш кор мекуна. салоншам тозаҳакай. 500,000 рубли русӣ мега. алиши ба мошини Тоҷикистон марамат занг занен. мегзарем ба шашумин мошини фурӯшӣ. Nexi Daewoo соли бароиш 1996 11500 сомонӣ, шаҳри Душанбе. хоб газу бензин, моторш 1.6, коробкаш механика. WhatsApp шонда занг занен 94 хишай. хоб касоне ки хоҳиши харидорӣ кардан доред марамат пурсоншен. ҳуҷҷати солона, утилизатсия дора. хоб мошини нахаду, савдо дар пеши мошин дар шаҳри Душанбе. хоб касоне ки любители Nexi ҳастен аз мо реклама гузоштан ва аз шумо харидорӣ кардан. хоб баъдан дӯстон навор чӣ хел шид? навор маъқул шид ё ки нашид? фикротона ҳатман дар аму таги комментария нависонда монен. хонаҳай, заминаи, мошина чизе боша ҳаракат карда видеонавор карда роҳӣ кунен. баъдан адресҳоро пурра равон кунен ки ами тамошобинода лозимаи адрес. ҳафтумин мошини фурӯшӣ. Tico Daewoo ҳастай ки солаш 96, шаҳри Душанбе. 15000 сомонӣ марамат. Tico Daewoo, Daewoo Tico, Ticocha мега ку. бензин, газ. хоб мордаи 456 қатияй. моторш 1. хоб заправкаш мекунӣ, фуромӯш мекунам, фикр мекунам. моторш 1, коробкаш механика. WhatsApp шон 5771 да метавонен занг бизанен. мошинчаи бо баракатай мега. ҳеҷ баракаша надидему. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега дӯстон азиз. хоб срочна 15 таш мегем, каму беш боз савдо ҳам мешава мега соҳиби ами Tico Daewoo дӯстон. 96 выпуск дар Душанбе марамад. кадомида лозим боша агар занг бизанен бренда бихаренаш. мегзарем ба ҳаштумин мошини фурӯшӣ. ҳастай нафарое ки Астраҷи каравани арзон хоҳиш кард. ана тамошо кунен. Астраҷи караван соли бароиш 98 сол. ноҳияи ҳамадонӣ. 47000 сомонӣ марамат. бензин, газ. мотор 1.6, коробкаш механика. срочна сум дар кора мега. дар ҳолати хуб қарор дора мега. солона ҳуҷҷат, утилизатсия ҳам дора мега. хоб ҳами краска рақамҳои 21-27 падарка. хоб 47-аш мегем, боз савдош мекунем каму беш. муомила кунен. саволо иловагӣ боша агар дар рақамҳои WhatsApp ахираш 0300 да занг бизанен, боз маълумоти бештарша аз соҳибмулк дӯстон дастрас бикунен. лайкора монен, пабратски минатора қадрдонӣ кунен, далши навора бинен. мегзарем ба нӯҳумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra. ҳастаи нафарое ки Astra
хоҳиш карден ашка караван 2006 сол 53000 сомонӣ марамад дизелни як ҳафти механикиш. хоб мошинча мега дар ҳолати беҳтарин нахаду қарор дорад. дӯстон азиз, боз 53 таш мегем экатек шқати боз муомилашам мекунем. фақат ҳамун нафарое ки мошинхар ҳастен, асраашхар ҳастен, хоҳишмандем ки илтимос беҳуда зангмон назанен. ҳамун нафарои мошинхар занг бизанад. 53 та адресора Сауду ТВ шумода нақл кард. мошинхарои муҳтарам, дизел саларка қати ҳаракат мекунад. дӯстон азиз, як ҳафти экатек. мегзарем ба даҳумин мошини фурӯшӣ. BMW 3 серияс астае ки солаш 2003 сол. BMW харо марамад. нигоҳ кунед ака. шаҳри Душанбе 58000 сомонӣ бензини холӣ. мотор 1.8 коробкаш механика. хоб мошинча дар ҳолати беҳтарин қарор дора мега. моторш созай, кондитсионерш кор мекуна, ягон дард надора, ҳамаи функсияҳош кор мекуна. хулас расход надора мошин. мошини хидмат мега, мегирӣ мешини ҳай мекунӣ. тамом. 58000 сомонӣ, объёми 1.8 қати будааст. коробкача механика. боз маълумоти иловагӣ оиди нарх наву саволҳои иловагӣ оиди мошин дар рақамҳои ватсапшон 8484 да занг зада хидмотон дӯстон пурсон бошед. мегзарем ба 11-ҳамин мошини фурӯшӣ. Chevrolet Matiz. матизхарои муҳтарам тамошо кунед. матизи хечбек 2007 сол, соли барориш, шаҳри Турсунзода, мақсад макони тиккоҳо. як бор рафта будем, бовар кунед, ҳамҷа гарани тикко бисёр дайда Турсунзода. хоб 44400 сомон нархи ами матиз. дӯстон азиз, бензин плюс газ, объёмаш 1.08 будааст. бо коробкаи механика, газу бензин. мошинча хуби хубай мега. хоб беҳтарин ҳолат, дар ҳолати хуб қарор дорад. полик чихол дора, гази евро 4 дорад, задни камера дорад, мегирӣ ҳай мекунӣ, утилизатсия дорад. документ то моҳи сентябри дора. харидор аниқ занг занед, илтимос 44400 сомонӣ мегем. мегзарем ба 12-ҳамин мошини фурӯшӣ Зури Бадмон. қадди қомата бинен, мордаи мошина бинен, иқа арзонайда. ваз 21 даҳаи мошин, солаш 2002. нигоҳ кунед мошина. Ҷалолиддини Балхи, Румӣ адрес, 19000 сомон, бензини холӣ, мотор 1.7 ва коробкаш механика. ватсапшон 1717 да занг занен, номерош 21 даҳай бо. ваз 21 даҳ. ҳуҷҷатот то 12/12/25. утилизатсия дорад. танировка обучидагиай, номеро падарка, хаддавои 100%, аккумулятор пачка, мотор, коробка айприора, пусидагӣ надора, салон тоза, 4 колонкаи Sony. хулас ҳами хеле гапҳо. лайкора бимонен, зинда бошен ки Сауду ТВ-ра тамошо мекунен. аз кадом маркаи мошино дар кораи дар ҳамон коммент нависем бачаҳо.